ба диққати занҳои хонашин мерасонем, ки имконияти бузург барои шумо муҳайё аст. метавонед ба командаи Faberlic либостивӣ аъзо шуда барои пешрафти худ замина гузоред. командаи Faberlic либостивӣ ба натиҷаҳои назаррас ноил шудааст ва занҳое ки дар командаи мо кор мекунанд ниҳоят муваффақ шудаанд ва оянда доранд. метавонед бо ин рақамҳои дар зери экран буда занг зада маълумоти пурра гиред. муваффақият бо шумост. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барои шумо ё плашчои мини плашакҳоро нишон медиҳем. размери ё чанд аст? то 48 ай 48 ай 44 то 48 нархон 130 сомон будаст. бо ҷамием жемпрои каротки ҳастай. неки бори гуанжовай, бори тозаҳай. бори тозаи нарх ё чандан? 130 сом, размер 44 48. инаи поёнчдам ҳана меояд. поёнчдам ҳана меояд. материал пад намета, гарантия қатъияй. 46 то 54 нархи ё 160 сомон. ё дарозан айзону поён, ранги плат явория. 160 сомон. бо ҳамё ҳастай болода ё 140 сомон. 140 сомон. никои гуанжоу. пад наметана? материалашо нағз будастай, пад намедода будасан. нархшо намехед. як нами бологиё ки экранда мебинед 140 сомон. бо анхел поён да ҳастанд ё 160 сомонӣ. иён капшондорш ҳам ҳастай 160 сомон. марҳамат кардамида ки маъқул мешавад шумо да скриншот мекунед мепартед. мо дастафка дорем тамоми шаҳрҳои Россия. иҷа ҷои Аптовия ман нархи донара гап задагиам. шумо метавонед ки омада оптум гирсен, бо арзон мешавад. як 20-30 сомон арзон мешавад. мо иҷа порина дастафка кардем. ҳамун бологиё чандан? болои болодан ко на сархо край, ҳа? иям 160, ҳа? иям 160 сомон. ина у тарафшам ҳами хеле ака. инами чӣ хеле дидесен ҳамиам 160 сомон. марҳамат бинед. кадомиш ки маъқул меша? иё чандия? тим қатор? иё 90 сомон. марҳамат бинед. кадомиш маъқулай? скриншот мекунед мепартоед. айнам тараф ду та ҳастай тордана ё чанд яна? иям 160 сомон. боқи сарбаланд обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.